Ассалому алайкум, бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бародаро, мо дар мошинбозори Душанбе қарор дорем ва он мошиное ки шумо дар комментария нависондагиен, ман ҳам кӯшиш мекунам ки ба навор бигирам ва бинем ки имрӯз ҳаво қадар ҳавои хубам нестай, боронай ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки хоҳишҳои шуморо иҷро кунем. Барои дастгирӣ кардани канали мо ҳатман дар видео лайка бигзорем ва навора то охира тамошо мекунем. Фикрҳоятонро дар комментария ҳатман нависонед. Бародарое ки хонда Элантра пурсидагӣ буден, хоб якта солош 2013 май Корея. Хоб аби мотор 1.6 бензин ки газ бензин? Бензини холӣ, а? Ҳам даро шави кака? Даро шав. Дарош электро мултиру коробка автоматай кондиционер қоидави кор мекуна, лукамдора. Чанд сум гуфтестай баъди рака? Чанд сум гуфтестай? Чанд та? 85 000 мега, номерош 937 26 01 10. Ҳамин номро кор мекунӣ, ха? 85 та? Кемри 6 бачо, солош 2018, Дубай. Европа, Европа. Мошин аз тамош кашидагия уҷа дора, тонировкашам ҳамаш яксулай, автосаломай. Салонша тамошо кунед, салон сияй, чор дар электро, ҳама наворот шукор мекунад. Даро электро, обогрев сиден, лифт сидени, мультирул, автопилот, старт-стоп. Хоб 37 000 пробег ва коробкаш автомат D плюс, кондиционерам кор мекунад, лукам дорам. Объёмаш 3.5 май бензини холиай ва нархаш боша 33 000 долларай. Яка мега бе номери телефонмонаш бисёр намо занг мезананд. Хай барои нархаш фаҳмидан марамат дидем, хай лача. Тойота Camry, Camry 2 американка искаи тозай. Вагонай солош 2010, объёми мотор 2.5 ва бензини холиай. Растамош кашидагиай, як сол ҳуҷҷатам дора, чор баллонаш навай, салонша мегирам. Салонша як тамошо кунем. Даро электро, коробка автомата, 173 000 пробег дора, мультирул, обогрев сидени. Мошин полный салофан печкагия. Бахш 125 та мега, номерои телефонша мемонам, занг мезанем, хайбо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Номерош 918 67 97 48. Тойота Версо солош 2007, мошин як сол ҳуҷҷат дора. Хоб ина свечахтон дидестен. Чор баллонаш нав, салон шак мегирам, салон шак тамошо кунем. Хоб дарош электро, ҳафт ҷои нишаст дора, сета ду тайга қафода дора. Хоб чор дар электро, мултирул, коробкаш механика, кондиционераш кор мекунад. Объёми моторш як гашта. Бензин як ки газа бензин? Газа бензин, а? Гази холӣ? Бензини холӣ. Чанд сом яка нархаш? Бо муомилат дора, а? Дора. Хеле масъалаи кузов созу ха заги надора. Ҳамин центр Каролай, ҳамин Душанбе центр Каролай Балх, ҳамира чи карги ҳамаш ТО карги техосмотр карги аз назар гузарондаги. Метавонам центр Карола занг занам тари номер омадаги. Хоб номро чандта авто чандта ка? Нақша? 76 чашм. 78? 76. 76 номро телефон табуга камонем. 907 907 85 85 74 74 28 28. Хоб занг мезанен яка барои шумо рабо пурратар маълумот метаҳам. Ҳай бо ин ахтондиен ҳолати мошина. BMW пятёрка бачо солош 97-м. Объёми моторш 2.8, газа бензин. Чанд хар аз худ дорам яка? Дахтада 78 мегӯяд. Масъалаи кузов созе хака? Хоб салом шак мегирим, салом шак тамошо кун. Неста я кайлош? Кайлош хай наомай, коробкаш механикай, лук дора. Кондиционерш кор мекунад. Кондиционерш кор мекунад, ха? Не, обогрев. Хоб чанд сум гуфти яка нақша? 45. Ҳамин номро ҳамоно мешавад? Ҳамин номрора. 935 00 66 99. Хоб 45 ҳазор занг мезанед, хай бо яка барои шуморо пурратар маълумот метаҳам. Вале чӣ хеле ҳамира кашишиш? Астраҷи караванаш бачаҳо соли 2004. Хоб задни камера кор мекунад, як сол ҳуҷҷат ҳам дорад, 4 баллонаш навай, ҳа як ҳоли шуштагӣ нестай баллоно. Ана объёми мотор 1.6, инжекторай газа, бензинай. Аккумуляторшам нав. Дарора бинед, се қабат туй мешавад, дута электро, коробкаш механик. Кондиционер дорад ҳавоян? Кондиционер дорад, лекин чиз киштага кондиционер. Кор фармдан накун, соз канад. Киштага. Хоб 243 ҳазор пробег дорад. Чанд сум гуфти як ҳавои? 58 бо савдо мекунем. Хоб номро телефон абумонем. 919 02 49 84. 919 02 49 84. Хоб занг мезанем бо яка барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Toyota Avensis солош 2008 Европа. Хоб ҷамъ ҷӯ шабанаҳор мегирем, тамошо кунем. 4 баллонаш навай. Чордар электро салон сия. Мультирула коробка автомат кондиционер қоидавӣ кор мекунад, обогрев сидени. Объёми моторш 2. Бензин ё газ бензин? Бензини холӣ. А чанд сум гуфти яка нақша? 75. Ҳам номро пеш ҳамон мешавад? 907 20 80 36. Занг мезанед, хай бо муомила дора. Опел Astra 8 вагон соли 2006. Яка растамош кашидагӣ, чанд сум намира растамош кашид? 2006. 8850 сом. 8850 сомон дар растамош камеша 2006 сол. Набиё моторш 1.6 бензини холи, а? И уҷат каги боша ки оли? Уҷат каги ай? Том 4 дар электрои мултирулай, коробкаш механик, кондиционераш кор мекунад. Хоб чанд сум гуфти ака нақша? 65. Ҳам номро телефон табгу баъд 868 69 00 90 қат я?